Ассалому алейкум шунавандагони арҷманд. Бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Маскав. Полиси Пушкинои вилояти Маскав анқариб 3 ҳафта тоҷикеро ҷустуҷӯ намуд, ки дар кӯшиши кӯштори 2 зан ва кӯдаки навзод муттаҳам мешуд. ҳодиса дар ҳавлии канори шаҳраки Пушкин, вилояти Маскав, рӯзи 21 январ рух дода буд. Он рӯз як зодаи 54-солаи Тоҷикистон ба аёдати ҳамватанонаш омада будааст. Он кас 2 нафар занони шиносашро бо бандбаста хонаро оташ зада фирор мекунад. Аз рӯи маълумотҳои полиси ин минтақа, яке аз занҳо кӯдаки навзод доштааст. баъдан занон тавонистанд хонаи оташ гирифтаро аз тиреза тарк кунанд. ҳар ду ва инчунин кӯдак бо сӯхтани қисмҳои танашон дар беморхона бистарӣ шуданд. тамоми ин муддат ҷинояткори эҳтимолӣ аз политсия пинҳон буд. ҳоло бошад боздошт шуда аллакай гуноҳи худро эътироф кардааст. Татьяна Петрова, сардори хадамоти матбуоти сарраёсати ВКД-и Русия дар вилояти Маскав, ба хабарнигорон гуфтааст, ки тибқи моддаи кӯшиши кӯштори 2 нафар ва ноболиғ парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шуд. Политсия ангезаҳои ин ҳодисаро муқаррар мекунад. тибқи як фарзия гӯё мард аз рашк ба ин амал даст зада бошад, аммо худи ӯ ҳанӯз амалашро шаҳр надодааст. амали зани 55-солаи бекор, ки ғайриқонунӣ хориҷиёнро дар хонаи истиқоматии кӯчаи Ленинградскии Самара ба қайди муҳоҷират гузоштааст, ошкор шуд. ҳарчанд политсия борҳо ба ин сокини шаҳр дар бораи масъулият барои сабти номи тақаллубии шаҳрвандон ҳушдор дода буд, аммо ин зан натавонистааст дар назди фоида истодагарӣ кунад. бинобар ин ӯ 21 муҳоҷирро дар манзили худ сабти ном кардааст, ки онҳо дар ин манзил умуман истиқомат намекарданд. нисбати номбурда ба моддаи ба қайдгирии тақаллубии шаҳрванди хориҷӣ ё шахси бешаҳрвандӣ дар ҷои буду бош дар Федератсияи Русия парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шуд. ин модда то 500 000 рубл ҷарима ё меҳнати маҷбуриро ба 3 сол ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати то 3 солро пешбинӣ мекунад, хабар медиҳад сарраёсати ВКД дар вилояти Самара. роҳбари сариидораи кумитаи андози назди ҳукумати Тоҷикистон Шамсулло Кабирзода гуфтааст, ки дар кишвар андоз барои блогерон ҷорӣ карда шудааст. ӯ қайд кард, ки мутобиқи моддаи 98 кодекси андоз ҳама намудҳои фаъолият ва ҳама гуна даромадҳое, ки шахсони воқеӣ сарфи назар аз намуд ва маҳалли ҷойгиршавӣ мегиранд, бояд андозбандӣ шаванд. тавре зикр гардид, андоз аз 29 канал ситонида мешавад. ба ин каналҳо аз 3 то 19 миллион корбарони интернет обуна шуданд. блогерҳо бояд эъломияи андозро то 1 апрели соли равон пешниҳод кунанд. Кабирзода меъёри андозро номбар накардааст. чуноне ки сомонаи ёртиҷӣ хабар медиҳад, ҳамчунин кумитаи андози Тоҷикистон рӯйхати 10-гонаи фаъолтарин блогерҳои Тоҷикистонро пешниҳод кардааст. тибқи ин феҳраст ҷои якумро канали тамошоу мегирад, ки 867 000 ҳамванд ё обуначӣ дошта, теъдоди умумии тамошои наворҳои ин канал 430 миллионро ташкил медодааст. дар ҷои дуввум шабакаи территория юмора омадааст, ки 668 000 ҳамванд ва 9 миллион тамошобин доштааст. ҷои севумро лоиҳаи дугонаҳо бо 19 миллион тамошобин, ҷои чорумро имшаб лайви Мубориз Усмонов, панҷумро канали Орзу Исоев бо 6 миллион теъдоди умумии тамошобинон гирифтаанд. дар толори бинои миллатҳои Маскав ҷаласаи навбатии комиссияи иттилооти шӯрои корҳои миллии назди ҳукумати Маскав баргузор шуд, ки дар рафти он ҳузурдоштагон чанд масоили мубрам ба халқиятҳои Маскавро баррасӣ намуданд. комиссия ба қарор омад, ки системаи ягонаи захираҳои иттилоотии иттиҳодияҳо ва ҷамоаҳои миллӣ ташкил ва роҳандозӣ карда шавад. инчунин дар рафти суҳбат маълум шуд, ки наврӯзи имсола тариқи он-лайн мегузарад. ин амалро бо эпидемияи коронавирус COVID-19 рабт доданд. фаъоли ҷомеӣ Музаффар Имомдод дар саҳифаи фейсбукии худ хабар додааст, ки бори аввал дар таърихи тоҷикон ҳамватани мо Дилафрӯз Хоникбоева
дар дастаи президенти Штатҳои Муттаҳидаи Амрико кор хоҳад кард. Гуфта мешавад, ки маъмурияти президенти тоза интихобшуда Байден таҳаммулпазирӣ, ҳалли низоъҳо ва тағйирёбии иқлимро дар мадди аввал мегузорад. Дилафрӯз ва дониши ӯ ба тамоми меъёрҳое, ки маъмурияти Байден ва Ҳаррис ба он таваҷҷӯҳ доранд, мувофиқат мекунанд. вай ин ҳафта барои савганд ёд кардан даъват карда шуд ва ба ҳайси мушовири калони сиёсӣ ба нақшагирӣ ва омӯзиш ба USAID, агентии Иттиҳодияи Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ пайваста аст. ин барои ҳамаи тоҷикон хабари олиҷаноб аст, навиштааст Музаффар Имомдод. Радиои муҳоҷир ба ин табрикот мепайвандад ва ба Дилафрӯз комёбиҳо таманно менамояд. ин буд бахши хабарҳои рӯз аз студияи марказии радиои муҳоҷир шаҳри Маскав. моро дар расонаву сомонаҳо пайгирӣ кунед. Тансиҳату сарбаланд бошед, шунавандагони азиз.